муҳоҷироне ки шаҳрванди Амрико нестанд, ҳақ надоранд дар интихоботи федералии ин кишвар овоз диҳанд. онҳое ки тобеияти Амрикоро гирифтаанд, баъди ёд намудани савганди вафодорӣ ва сабти ном метавонанд дар ҳар интихоботи ин кишвар саҳм гиранд. аввалин қадам дарёфти гиранд корти сабз, яъне иҷозати иқомати доимӣ дар Амрико аст. шахс имкон дорад тавассути сарпарасти хешовандон, кӯмаки кордиҳанда, паноҳандагӣ ва ғайра соҳиби гиранд шавад. дар аксари ҳолатҳо муҳоҷир баъди 5 соли гирифтани гиранд имкон дорад тобеияти Амрикоро ба даст орад. агар шахс бо шаҳрванди Амрико издивоҷ карда бошад, ӯ ҳақ дорад баъди 3 соли гирифтани гиранд тобеияти Амрикоро касб кунад. дарёфти тобеияти Амрико аз ҷумла иҷрои талаботи қонунӣ, навиштани ариза барои гирифтани мақом, суҳбат бо масъулон ба забони англисӣ, имтиҳони шаҳрвандӣ, ёд намудани савганд ва иштирок дар маросими бо тантанаро дар бар мегирад. дар ин раванд барои гурӯҳҳои муайян аз ҷумла низомиён, ҳамсарони шаҳрвандони Амрико, амрикоиҳои мустақар дар беруни кишвар, ҳамсарону фарзандони онҳо истисно пешбинӣ шудааст. ҳамчунон ҳамсарони шаҳрвандони Амрико ки бо амри ҳукумати федералии ин кишвар дар хориҷа кор мекунанд ва ё хидмати аскариро ба ҷо меоранд, имкон доранд ки бе ҳузур дар Амрико барои дарёфти тобеияти ин кишвар иқдом кунанд. вақте шахс тобеияти Амрикоро касб мекунад, ӯ ҳақ дорад дар интихоботи федераливу маҳаллӣ, мин ҷумла интихоботи президенти Амрико овоз диҳад. афроди бидуни шаҳрвандӣ ва ҷумла дорандагони гиранд ҳақ надоранд дар интихоботи федералӣ ва аксари интихоботи маҳаллӣ рай диҳанд. ҳар касе дар интихобот ғайриқонунӣ овоз медиҳад, ҷарима, ҳабс ва эҳтимол аз қаламрави Амрико ихроҷ шавад.